ассалому алайкум дӯстони азиз, апаҷоно, хоҳарҷоно ва модарони меҳрубон. Ҳамаи шумо хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, духтаракҳо, бонувон, ҳамаи шуморо ба ширкати атомӣ ба кор даъват менамоем. Ҳар он нафаре ки мехоҳад аз хона нишаста маблағ ба даст орад, марҳамат, ҳамроҳии мо дар ширкати атомӣ кор ва фаъолият карда метавонад. дӯстони азиз, занҳо, шумо метавонед аз хона нишаста кор ва фаъолияти худро пеш баред. чӣ тавре ки дар дигар рекламаҳои худ мегуфтам, инчунин дар инаш ҳам мегӯям ки 10-11 ҳазор нафар занҳои тоҷик муваффақ гаштанд кор карда дар ҳамин ширкати атомӣ. ҳоло бошад хонаву мошини дари худашонро харидагӣ ҳастанд. ҳамин тавр дӯстони азиз, биёед якҷоя кор ва фаъолият менамоем. аз маҳсулотҳои кореягӣ барои худамон низ дастрас мекунем. дӯстони азиз, ҳар он нафаре ки намехоҳад кор ва фаъолият кунад, метавонад аз ин ширкат барои худаш як чизро дастрас карда тавонад. занон, мардон, кӯдакон, наврасон, ҳар як нафар барои худаш як чиз дарёфт карда метавонад. дӯстони азиз, чӣ тавре ки ман гуфтагӣ будам, дар ин ширкат шумо метавонед ҳар гуна витаминҳо, шампунҳо, спрейҳо, инчунин маскаҳо, амалаживающие барои маршинка, ҳар намуд кремҳои кореягиро барои худатон дастрас карда метавонед. инчунин он занҳое ки метавонанд кор ва фаъолият кунанд, танҳо регистратсия мекунанд, тамом дӯстон, ва дар 6 моҳ як бор харид мекунанд ва кори худашонро оғоз мекунанд. дӯстон, шумо метавонед аз ин ширкат боз дорувориҳо, витаминҳо барои худатон дастрас кунед. он заноне ки мехоҳанд хароб шаванд ё ин ки мехоҳанд фарбеҳ шаванд, вес гиранд, аз витаминҳои ширкати атомӣ метавонанд барои худашон дастрас кунанд. инчунин дӯстони азиз, ман мехоҳам гӯям ки заноне ки бемории гирифтори бемории онкологӣ ҳастанд ва инчунин бемории гирифтори пӯст ҳастанд, метавонанд ҳар гуна кремҳо, инчунин дорувориҳое ки барои беҳтар шудани саломатияшон кӯмак мекунанд, аз ин ширкат дастрас кунанд. дӯстони азиз, бонувон, биёед якҷоя дар ҳамин ширкати атомӣ кор ва фаъолият мекунем. камтар бошад ҳам зиндагии худамонро равшан мегардонем. ҳар ҳафта барои худамон пул меояд. ин як чизи беҳтарин аст. ҳар ҳафта дар ягон ҷо кор кунедам, ҳар ҳафта шумо наметавонед маблағ дастрас карда, аммо дар ширкати атомӣ шумо ҳар ҳафта соҳиби маблағ мешавед. биёед якҷоя кор ва фаъолият мекунем. дӯстон, духтарои азиз, ман як лайфхак барои шумо тайёр кардам. ана ҳамина дидед оҳанро дӯстон. ҳозир мо пилмени тайёр мекунем. шумо роҳи осонашро ба шумо ёд метиҳам. дӯстони азиз, ана хамирро ҳамвор карда дар он болои ва гӯшта монда бо бурида нашинед. мана аз ана ҳамин оҳанак харед, дӯстони азиз, ва баъдан ҳозир ман дар раванди видео нишон додагӣ ҳастам ки чӣ хел ана пилменро тайёр мекунем. ва якта зуболача гирифта чанд қисм ба тақсим мекунем, баъд ҳамвор карда болои ана ҳамин оҳанак ба якташа мемонем, а яктаи дигарашро бошад аз болояш монда ана хел вай мекунем. чӣ мегӯям, ҳамвор мекунем. дӯстони азиз, ва уже худашам хел бурида мерад. баъд як тарелкаро аз болош монда хел чапагардон мекунем. тамом пилменҳои мо омода мешавад. дӯстон, ин як усули нав, тарзи осон тайёр кардан барои занҳо, бонувонҳо. ана дӯстони азиз, шумо метавонед анам хел омода кунед. агар вақти шумо кӯтоҳ бошад, вақтатон кам бошад, тайёр карда натавонед, банд бошед, қати кори оила,
фарзандон кати ман ҳами хел омода кунеду дар холодильник гирифта монед беҳад хуб мешавад. Анози мо чӣ қадар бисёр тайёр мекунему ҳамашро дар анамун пластикови контейнерҳо гирифта дар морозилник мемонем. Ино ях шуда меистанд дӯстон ва баъдан как хоҳем тайёр карда мехӯрем. Манам хел омода мешавад дӯстон. как хоҳем мисол жарид мекунем ё ин ки омода карда қатъи хӯрок мехӯрем. ана инҷо бошад дӯстони азиз, боз асатинские пироги қатъи гӯшт ва картошка заказ кардем. дар шаҳр беҳад бисёр аст дӯстон, вариант халин интихоб, лекин аз ҳамин намудаш беҳад нақшу тайёр мекунанд. бисёр ғафз не, барои ин ки дар донаш сода надорад. ана дӯстони азиз, узр ман камтар сулфа. инҷа бошад распаковка чек. ана халин чипси нори харидам дӯстон. инам хел гирифта мехӯред қатъи хӯрокҳои обӣ. ана имрӯз мо камтар харид кардем барои худатон медонед ҳозир моҳи шарифи рамазон аст дӯстон. дар вақти рӯзакушоӣ боз ҳам хел одам аппетиташ вай мешавад, суст мешавад. аз ҳар гуна мисол маҳсулотҳои ширӣ ё мевагӣ гирифтем ки ҳамин бадани инсон камтар вай кунад. чӣ мегӯянд? витамин бошад да, озир вақти рӯза ҳама кам мехӯрад, ваяшам организми одам ҳам иммунитеташ ҳам суст мешавад. ва шумо гуфтаниам ки дӯстон омадӣ ана ҳамин моҳи шарифи рамазон муборак бошад. бигзор рӯзаҳои шумо, намозҳои шумо, дуоҳои шумо, дуоҳои неки шумо қабул шавад дӯстони азиз. ана раҳмати калон барои дастгирии ҳар яки шумо беҳад шод ҳастам. ана инҷо ҳозир распаковка чек ва боз баъди распаковка чек дигар намуди хӯрокҳои омода кардагиамонро барои ифтор, барои менюи ифтор ба шумо нишон медиҳам духтарон. баъд дӯстони азиз гуфтан дидам ки як рӯз аз анамин вай морские водоросли, морская капуста, як намуд гимбаби кореягӣ омода мекунам баҳри шумо. беҳад як намуд хӯрок нею анамин вай снек закускаи болаззат мешавад. рецепташро мегузорам. насиб. تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال بألبان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر زوج النقاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزدار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال بألبان وأطيار. أسماء ترسم ألحان الوفا كلما يبدو بديعا على خير
شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير يختار. ана инҷо рӯзи дигар як оши паллав омода кардем. дӯстони азиз, ҳамаша гирифта нашидам, хайр намин омода кардаги будем. баъд аз омода шуданаш баъд гирифтам камтарак видео. раҳмати калон дӯстони азиз, боз як бор барои дастгириятон ҳамеша аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. то влогҳои дигар дар паноҳи худо бимонед.